10 октябр ҳамчунин дар ҳошияи ҷаласаи пленарии форуми 8 байнипарламентии Тоҷикистон-Россия нерӯи ҳамкории байниминтақавӣ раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ бо раиси Шӯрои Федератсияи Маҷлиси Федералии Федератсияи Россия Валентина Матвиенко мулоқот намуданд. Зимни мулоқот ҷонибҳо аз раванди ҳамкории судманд байни Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон ва Шӯрои Федератсияи Маҷлиси Федералии Федератсияи Россия ҳам дар доираи дуҷониба ва ҳам бисёрҷониба изҳори қаноатмандӣ намуданд. Роҷеъ ба аҳамият ва нақши муколамаи доимии байнидавлатӣ ва раванди имрӯзаи густариши ҳамкории гуногунҷанбаи Тоҷикистон ва Россия ҳавасмандӣ зоҳир намуда, ин раванд ба сатҳи шарикии стратегии мувофиқ арзёбӣ гардид. Бештар фаъол гардонани ҳамкории дуҷониба ба дар самтҳои афзалияноки тиҷорати, иқтисодӣ ва фарҳангии гуманитарӣ аз масъалаҳои муҳими ҳамкориҳои дуҷониба дониста шуд. Ҷонибҳо фаъолияти назарраси комиссия оид ба ҳамкории Маҷлиси Миллӣ ва Шӯрои Федератсия, инчунин натиҷаҳои татбиқи босамари қарорҳои онро ба хотири манфиатҳои мардуми ду давлат муҳим арзёбӣ намуданд.